абдураҳим пелотов деҳқон аст. зиёда аз 10 сол мешавад ки бо кишти картошка машғул аст. дар ин муддат нозукиҳои парвариши картошкаро санҷида, кишти барвақтии онро аз моҳи январ оғоз мекунад. ин майдони кишти ҷамоати ғозиёни ноҳияи Бобуҷон Ғафуров мебошад. дар ин ҷамоат хоҷигиҳои деҳқонӣ асосан бо кишти картошка машғуланд. тухми истифодашуда аз ноҳияи Деваштич харидорӣ шудааст. Imos haymi yamaranda. Yakın kiş. İn beso düğüm kişi kartuşka میشه. Hosul nokta yakın kamtar. 10 سانتی فرق می‌کند. кишти барвақтии картошка хусусиятҳои хоси худро дошта нисбат ба кишти баҳорӣ ҳосили кам медиҳад. дар ҳолати паст шудани ҳарорати ҳаво, замини картошка салафанпӯш карда мешавад. ин эҳтиёткорӣ ба хотири аз сардиҳо эмин доштани ҳосил аст. деҳқонон мегӯянд ки сифати картошкаи барвақтӣ аз картошкаи баҳорӣ фарқият надорад. Pampuşti salafan boloş be. Bebin. Skegam oxlo daro adam ya könde fer. Tagaş böyle. Bolu oxlo nemonde. Sonra xoq işte salafan püşdən. Oza azimi qilib yak vajab shudagi. соли 2020 дар хоҷигиҳои кишоварзии вилоят зиёда аз 15900 гектар кишти картошка дар назар дошта шудааст. то имрӯз 1300 гектар замини кишти барвақтии картошка гузаронида шуд. дар шаҳру ноҳияҳои вилоят нақшаи кишти картошкаи барвақтӣ иҷро шудааст. ҳамин шабрӯзбе шаҳру ноҳияҳои Исфара, ноҳияи Спитаме, ноҳияи Ҷаборасулов аз иҷрои дурнамои кишти картошка боломаданд ва рӯзҳои наздик боз боқимонда шаҳру ноҳияҳо бо пуррагӣ аз иҷрои кишти картошкаи барвақтӣ мебароянд. картошкаи барвақтӣ асосан дар шаҳру ноҳияҳои Кунибодом, ноҳияи Бобуҷон Ғафуров, Спитамен, ноҳияи Масҷоҳ ва Зафаробод, Ҷаббор Расулов, қисман дар ноҳияи Ашт, Исфара кишт мешавад. тухмаи картошка захира ҳам шудааст. тухми вилоят имрӯзба аслан 6 ноҳияҳои тухмипарвар ки дар ноҳияҳои назди кӯӣ ва кӯӣ ҷойгиранд, наздик зиёда 60 000 тонна картошки тухми мо захира кардагӣ барои кишти ҳам дар бахши аҳолӣ ҳам кишоварзӣ тухмӣ басанда мебошад. сарраёсати кишоварзӣ барои таъмини нарх то ба даст овардани ҳосили нав дар сардхонаи вилоят картошкаро захира кардаанд. аз рӯи гуфти Абдуазиз Маҳмудзода, сардори шӯъбаи истеҳсолии сарраёсати кишоварзии вилояти Суғд, дар ярмарка фурӯши молу маҳсулоти кишоварзӣ картошкаҳои захирашударо ба фурӯш монда истоданд, ки арзиши он то 3 сомониро ташкил мекунад. зикр гардид, ки нархи картошкаҳо аз рӯи наву сифат муайян шудааст. не ҳозир ба он картошка дӯстон аслан дар ҳам сардхонаҳои ки бо сипоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳукумати давлати вилоят имрӯз барои танзим даровардани нархи бозорҳо сардхонаҳои замони сохта шудагӣ, инчунин дар худи бахши аҳолӣ ва хоҷигоҳи деҳқонии кишоварзӣ ки дар ҳамон амборхонаҳо нигоҳ медоранд, имрӯзҳо картошка ҳаст. картошкаи барвақтӣ то оғози моҳи май пухта расида бозорҳои вилоятро бо маҳсулоти тару тоза таъмин мекунад. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.